ремонти хонара ман намегум дӯстони азиз, худтон мебинед чӣ қадар ремонти зебо замонавӣ иҷода ҳатона гардиробам дора ҷои курпачамонӣ. Ман шумода мехоҳам минтақаша фаҳмонам дӯстони азиз. Маҷмаи истиқоматиро бинед чӣ хел хуб кардагиам. Мана ҳамин сохмони мактаб мебошад, и давоми мактабай. Ман ҳамин чоркунҷае ки мебинед и маркази савдои ҷалҷам мешавад. Иҷода бошад стадион ва дар қафои и биноҳо садик мешавад, яъне ҳама чизҳои даркорӣ дар ҳамин пеши хонатон 10 метр 20 метр қадам мезанем, ҳама чизҳо дар назди хонатон мешавад. Марҳамат сехонагаи фурӯшӣ бо таъмир срочно фурӯхта мешавад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Сар мекунем аз суроға. Хона дар минтақаи пештара бозори ҷалҷам ҷойгир мебошад. Аз ин тараф казинои Саидшо Якум Советский, аз ин тараф 33 микрорайон хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем, инҷо сохмони мактаб ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ. Подъезди бино, дар бино дута лифт аст дӯстони азиз, кор мекунад. Плашадкаи 7 ошона ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. вақте ки аз дари хона медорем, аз тарафи дасти рост ошхона мешавад. Дар ошхона дута витишка кардагиан дӯстони азиз, чунки соҳиби хона ин хонае барои худашон кардагиан, на барои фурӯш, лекин ҳозир аз сабабе ки срочно маблағ лозим аст мефурӯшанд. се хонага кардагиан бо масоҳати умумии 76 метри квадратӣ дар 7-ум ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 12 ошона иборат мебошад. хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. дар бино аллакай мардум зиндагӣ доранд, лекин дар худи ҳамин хона оли ягон кас зиндагӣ кардагӣ нест. хона нав ба даст таъмир аст. нархи хона 885 000 сомонӣ. боз албатта муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, хотир расон мекунем канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Дом TJ рекламаи бо сифат бо нархҳои дастрас. То боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.